Мақомоти интизомӣ дар ноҳияи Кушониён Бохтари собиқ ба таҳқиқи қатли Бахтиннисо Давлатова шурӯъ карданд. Ин зан шаби 9 апрел дар ҷамоати Сарвати Истиқлол бо 10 зарби корд кушта ва сипас гулӯяш бурида шудааст. Бо гумони даст доштан дар ин ҳодиса шавҳари ӯ Саидвалӣ Содиқовро дастгир карданд. Содиқови 29 сола дар бозпурсиҳои аввал иқрор кардааст, ки ҳамсараш Бахтиннисоро ӯ кушт ва ин ҳодиса пас аз моҷарои байни онҳо иттифоқ афтод. ҳосили зиндагии ин ҷуфт, ки бо моҷаро анҷомид, ду тифл Саидалӣ ва Муҳаммаҷони ширхор аст, ки феълан барои парасторӣ ба дасти холаашон супурда шуданд. Як манбаъ дар ниҳодҳои интизомии ноҳияи Кушониён рӯзи 11 апрел ба радиозодӣ гуфт, ҳодиса пас аз он сар задааст, ки гӯёзанд шиносномаи шавҳарашро дарондааст. Зоҳиран ба асаби мард расидааст, ки ба тани ӯ чанд корд задаву гулӯяшро буридааст, аммо дар зиндагӣ камбуд надоштанд, соҳиби хонаи алоҳида буданд, афзуд ӯ. Давлаҷон Давлатов, падари Бахтиннисо, мегӯяд духтараш бегуноҳ буд ва қурбонии рафтори ба қавли ӯ ваҳшиёнаи домодаш шудааст. Домодам дар муҳоҷират буд, мегуфт, ки писари калонияшро ҳамроҳ бо худ мебарад. Бар сари ин мавзӯъ ҷанҷол буд. Насиҳат мекардем, мегуфт, ки зани дигар дорад ва бояд писари калонияшро ба Русия бибарад, гуфт ӯ. Падари Бахтиннисо мегӯяд то охир барои тантанаи адолат талош хоҳад кард ва аз мақомоти додситониву додгоҳӣ ҳам хостааст, ки ба омили марги духтараш ҷазои муносиб бидиҳанд. Фатиддин Содиқов, бародари Саидвалӣ Содиқов, гуфт бародарашро дастгир карданд ва то ба ҳол дар куҷо нигаҳдорӣ шуданаш барои онҳо маълум нест. Ӯ тавсиҳ кард, ки дар хонаи бародараш ҳамеша моҷаро буд. Дар робита ба ин ҳодиса тибқи моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷиноии Тоҷикистон, яъне одамкушӣ, парванда буз шудааст. ҳодисаи қатл ва талоши куштори ҳамсарон аз сӯи шавҳарон дар ҷомеаи Тоҷикистон бори аввал нест. Дар зарфи ним сол ин ҳолати севуми қатли зан аз ҷониби ҳамсар мебошад.